салом алейкум дӯстони азиз, ман Намиҷон Юсупов бо шумо мебошам. имрӯз мавзӯи видеои мо дар он аст ки тақдири худро худат роҳбарӣ кун, вагарна каси дигар бо он машғул мешавад. Сараввал бояд идора кардани пули камро ёд бигиред, то он даме ки идоракунии пули камро ёд нагиред. пули зиёдро идора карда наметавонед. мувофиқи омор аз ҳар 100 нафар 16 нафар сарватманд мешаванд, аммо танҳо 1 нафар метавонад бойгарии худро то охири ҳаёт нигоҳ дорад ва маҳз ӯ одами бой ба ҳисоб меравад. пул кор кардан осон аст нисбат ба нигоҳ доштани он. касе бисёр сарватманд шудан мехоҳад, бояд ин қоидаи асосиро дар хотир нигоҳ дорад. имкониятҳои худро аз пул боло гузоред. он вақт пул ба назди шумо меояд ва барои шумо хизмат мекунад. агар шумо имкониятҳои худро аз пул поён гузоред, он вақт пул муайян мекунад ки шумо чӣ хӯред, чӣ пӯшед ва ба куҷо барои истироҳат равед, чӣ барои наздикон тӯҳфа кунед. имкониятҳои худро аз пул боло гузоред, то ки шумо худатон сифати ҳаёти худатонро муайян созед. ин қоидаро якчанд маротиба ёд гиред, то ки шумо кори худро дӯст медоред, аммо барои он ки ба чизе бирасед, дӯст доштан кам аст. эҳсосот лозим аст. ба эҳсосот хафашавӣ, зиққӣ ва ҳатто дард кашидан хос аст. агар кимчӣ ё чизе ҳам нашавад, барои орзуҳои худ ба эҳсосот тамоман дода шудан хос мебошад. на ин ки қисман, балки пурра ҳастанд инсонҳое ки танҳо барои зарурат кор мекунанд. онҳо дар вақташ ба кор меоянд, дар вақташ аз кор мераванд. уҳдадории худро хуб иҷро мекунанд, лекин нисбати кор ягон хел сиёсот надоранд. ба онҳо муҳим аст ки дар раванд протест бошанд. ин гуна одамон орзу карданро ҳам баҳс мекунанд ва дар ҳисоби охир ба чизе намерасанд. агар шумо хоҳед сарватманд шавед, ҳеҷ гоҳ одами дар раванд буда набошед. муваффақиятҳо танҳо одамоне ба даст меоранд ки аз дохили ҳамаи душвориҳо ба монеаҳо натиҷаи охиронро мебинанд ва дар як вақт орзуҳои аввалини худро фаромӯш намесозанд. ягон кас барои некӯаҳволии шумо уҳдадорӣ ҳис намекунад. на мамлакат, на давлат ва на қонунҳо. ҳеҷ кас ғайр аз худи шумо барои он ки мақсаддории гузаштаи худ бирасем, барои мо дигар раванди фикрони дигар, ҷаҳонбинии дигар, таҷриба дигар қолаби фикрони лозим аст ки 98% атрофиёни мо бо стереотипҳои кӯҳна ва кӯҳнашуда фикронӣ мекунанд ки онҳо наздикони мо, дӯстон, шиносҳои моянд. ҳама тахминан чунин мегӯянд: агар пул мебуд, ман кори худро сар мекардам. аммо пул ки нест, ҳеҷ кор карда намешавад. аммо ҳақиқат дар фаҳмиши қоидаи баналист. барои он ки бой шуд, бояд амал кард. барои он ки орзуи худро дар ҳаёт татбиқ кард, хазинаи нави донишҳоро пайдо кардан зарур аст. худро пурсед: одамон аввал бой мешаванд ва баъд доно, ё аввал доно ва танҳо баъд бой? албатта аввал доно, баъд бой. барои ҳамин донишҳое ки одамони сарватманд ба муваффақ тақсим мекунад, пайдо кунед, аз онҳо омӯзед ва ҳатман муносибати пурэҳсоси худро нисбати орзуи худ, кори худ ва худатон ташаккул диҳед ва амал кунед. агар хоҳед ки бой шавед, ҳеҷ гоҳ одами дар протест буда набошед, одами натиҷаоваранда бошед. достони тасаввур кардани ҳал.
дар яке аз рӯзҳои хунук ва туман ду писарбача дар болои ҳавзи обаш ях карда яхмолангбозӣ мекарданд. ғафси ях дар ҳама ҷо яххел буд, аммо кӯдакон ба ин аҳамият намедоданд. Нахост дар як ҷой ях мешиканад ва яке аз писарбачаҳо ба даруни об меғӯтад ва ба зери як фурӯ мешавад. Дигараш саросема нашуда зуд як сангеро гирифту ба тамоми қувват ба рӯи ях задан гирифт ва яхро шикаста дӯсташро баровард. вақте ки наҷотдиҳандагон омаданд ва диданд ки чӣ ҳодиса шудааст, онҳо аз писарбачаи наҷотдиҳанда пурсиданд: ту инро чӣ хел кардӣ? охир як дар ин ҷо хеле ғафс аст. бо ин санг ва ин дастаи хурдакак шикастан имконпазир буд. дар ҳамин вақт мӯйсафеде ба назди онҳо меояд ва хандида мегӯяд: ман медонам ки ӯ чӣ хел кард. чӣ хел? пурсиданд онҳо. дар паҳлӯи ӯ касе набуд, ки ба ӯ гӯяд, ки ин имконпазир аст. барои ҳамон дӯстони азиз, Эйнштейн мегӯяд, ки агар тасаввур карда тавонӣ, карда ҳам метавонӣ. дӯстони азизи, агар ба шумо маъқул буд ин видео, лайк монед ҳатман, ки то ба дигарҳорам дастрас шавад, ва обуна шавед, то ки ояндаи мо видеои як нав месозем, ки барои шумо хеле ҳам сароятманд мешавед ва кӯшиш кунед ки лайкро бисёр монед, то ки тоҷикҳои мо ҳамашон ба ҳамин видео тамошо кунанд ва сароятманд шаванд.